салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Шумо қарор доред дар канали БАРСЕЛОНА. Чӣ ки медонед аллакай аз 4 январ трансфери зимистона дар Испания оғоз гардид ва то 1 феврал идома мекунад. Барселона дар трансфери зимистона метавонад бо чанд футболбози худ ҷудо шавад ва мумкин 1-2 трансфер низ кунад. Имрӯз мехоҳам дар бораи ана ҳамин чизҳо бо шумо суҳбат гузаронам. Бародарон, агар ин видео 1000 лайк гирад, ваъда медиҳам ки видеои оянда дар роҳ мебарояд. Аз шумо мисли ҳар вақта 1000 лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба аз шунед, мо бошад сар мекунем. Ползашиники Барселона Карлос Аления дар моҳи январ дастаи каталониро тарк мекунад. Хабар медиҳад sport.es. Тибқи маълумоти сомона хавбеки 22 сола карьераи худро дар Хетафе идома медиҳад, ки ҳамчун иҷора ба он ҷо мегузорад. Футболбоз меҳисобад, ки дар он ҷо бисёртар ба майдон мебарояд ва практика мегирад. Ба ғайр аз ин, Барселона ният надорад, ки тарбиятгирандаи худро фурӯшад. Аз ҳамин лиҳоз дастаи каталонӣ дар шартномаи бозингар опсияи хариди ӯро намегузоранд. Баъди тамом шудани мавсим Аления ба Барселона бармегардад. Хотиррасон мекунам, ки Карлос дар ин сезон ҳамагӣ дар 5 бозӣ иштирок кардааст ва дар яктои он аз аввали дақиқаҳо ба майдон баромадааст. Пешакӣ тренери даста Роналд Куман қайд намуд, ки бозингарони ҷавоне, ки дар рӯйхати футболбозон намеафтанд, хубтараш ба иҷора раванд. Ва ман фикр мекунам, ки ин кори дуруст аст дӯстон. Агар Аления худро дар боқимондаи мавсим дар Хетафе нишон диҳад, то дар сезони нав метавонад дар ҳайати асосии Барселона бо дигар футболбозони даста рақобат кунад. Дӯстон, рӯзи 6 январ соати 23:00 ба вақти Москва Барселона дар меҳмонӣ бо Атлетик Билбао бозӣ дорад. Атлетик дин амрӯз тренери худро хориҷ карда, ба ҷои ӯ собиқ тренери Валенсия Марселино Гарсияро монд. Шумо ба ёд доред, ки ин тренер дар финали Кубоки Испания бо Валенсия Барселонаро мағлуб карда буд. Лекин дар ҳамон ҳолат ширкати 1xBet ба ғолибияти дастаи каталонӣ боварӣ дорад. Аз ҳамин лиҳоз ман дар онҳо ставка мемонам. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва ногуфта намонад. Дӯстони мо аз 1x барои ҳар як иштирокчиёни нав то $100 бонус медиҳад. Барои бонусро гирифтан ба ссылкаи комментария БУДА ДАРОМАДА бо промокоди БАРСЕЛОНА регистратсия кунед. Баъди аввалин ставкаи гардагиятон $100 бо тарзи автоматӣ ба ҳисобатон мегузарад. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Хабари хуш бародарон, ҳамлагари Барселона Ансу Фати, ки баъд аз ҷароҳати мениска тавбат гирифта шудааст, метавонад пеш аз муҳлат ба майдон баргардад. Тибқи иттилои АС, бозингари 18 сола аллакай ба тамринҳо барои баргаштан ба майдон барои даври якашниҳои Лигаи Чемпионҳо бар зидди ПСЖ оғоз кардааст. Тахмин меравад, ки Фати метавонад дар нимаи моҳи январ пуррасият шавад. Ин аз нақша 1 моҳ пештар аст. Хотиррасон мекунем, ки 8 январ футболбоз аз мениски зонуи чапаш ҷарроҳӣ шуд. Пеш аз травма форвард бозингари муҳим дар схемаи Роналд Куман ба ҳисоб мерафт. Дар ин зону омагӣ дар 10 бозӣ иштирок намуда 5 гол задааст. Илова бар ин, Фати аллакай дар тими Испания 4 бозӣ гузаронда 1 гол ба самар расонид. Шартномаи Фати бо дастаи Барселона то соли 2022 амал мекунад. Дӯстон, лайк монед агар шумо низ бозгашти Фатиро интизор бошед. Мо бошад мегузарем ба дигар хабарҳо. Барселона дар ин трансфери зимистона ба худ нақша гузоштааст. Дастаи каталонӣ аввалан мехоҳад ҳимоятгари марказӣ харидорӣ намояд, баъдан ҳамлагар ва дар охири охир кӯшиш мекунад, ки ягон ползашинник харанд, менависад Марка. Барса то ҳимоятгари марказӣ нахарад, дигар трансферҳоро аҳамият намедиҳад. Чӣ ки медонед, довталаби асосӣ дар хатти ҳимоя ин Эрик Гарсия мебошад. Аммо то ҳол Барселона мехоҳад, ки Ман Сити футболбози худро бо нархи арзон фурӯшад, аммо ҳамааш бефоида. Сити аз 20 миллион евро кам намехоҳад Гарсияро сар диҳад. Инро ҳатто ҳама медонад, ки ин маблағ барои бозингаре, ки баъди 6 моҳ шартномааш тамом мешавад, зиёд мебошад. Ба ғайр аз ин, Барселона васмандии худро ба ҳамлагари Лион Мемфис Депай пас кард. Дастаи каталонӣ дар бораи гузариши ӯ маслиҳат намекунанд то он вақте, ки ҳимоятгар харида нашавад. Барои чӣ хатти нимҳимоя дар охир аст? Барои он ки бе ин ҳам дар даста ползашинник мисли Мурча зиёд мебошад. Баъд чӣ ки гуфтем, дастаро Карлос Аления ва Хуниор Фирпо дар моҳи январ тарк мекунанд. Аз ин бармеояд, ки агар Барселона Эрик Гарсияро харида натавонад, то даста дар моҳи январ ягон хел трансфер нахоҳад кард. Боз як мушкилии дигар барои Роналд Куман. Аз ҳама хабари асосӣ дар ин видео дар бораи бозингари фаронсавӣ мебошад, ки қариб 2 сол мешавад, ки ӯ ба худаш монанд нест. Ман боварӣ надорам, ки ҳаст мухлисони Барселона, ки трансфери Гризманнро бо барор гӯянд. Статистикаи бозингар низ зидди ӯ мебошад. Дар 15 бозӣ дар ин сезон Антуан ҳамагӣ 3 гол задааст. Дастаи каталонӣ бояд бо бозингари фаронсавӣ зуд ҷудо шавад ва ҳамин тавр музди маоши дастаро пас кунад. Зеро Гризманн дар як сол 20 миллион евро кор мекунад. То ин вақт ман фикр мекардам, ки бо ин хел бозӣ Гризманнро фурӯхтан мушкил аст.
аст, аммо хато кардам. Миллиардери амрикоӣ Дэн Фридкин дорандаи дастаи Ромаи Римӣ шуд. Ин маънои онро дорад, ки Рома метавонад дар бозори трансферӣ пули калон сарф намояд, зеро миллиардер сармоягузории калон мекунад. Антуан Гризманн ҳамчун ивазшавандаи Эдин Джеко ба даста даъват мешавад, ки ӯ дар моҳи марс 35 сола хоҳад шуд. Рома метавонад маоши бозингарро пурра диҳад, аммо намехоҳад барои трансфер ба Барселона пули калон диҳанд. Мумкин бо маблағи 65 миллион евро ин трансфер амалӣ гардад. Шавқовар аст, ки дар кадом ҳолат Гризманне, ки Атлетикоро дар китфи худ пеш мебурд, ҳозир ивазшавандаи Джеко шудааст. Хеле оламовар аст. Гузариш ба Барселона хатогии бузург аз тарафи бозингари фаронсавӣ буд. Ин чизро ҳеҷ кас пешгӯӣ карда наметавонист. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Барои чӣ Гризманн наметавонад дар Барса ба ҳолати пешинааш баргардад? Сабаби асосӣ дар чист? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ман хеле шавқовар аст, ки шумо дар ин бора чӣ фикр доред? ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТГ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.